бо дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳ ба намудҳои варзиши миллӣ аз ҷумла гӯштингирӣ бештар равона шудааст, ки дар рушди ин ришта, яъне гӯштингирӣ ва кашфи чеҳраҳои нав имрӯзҳо заминаи мусоид фароҳам овардааст. Гӯштини миллӣ гӯштингирӣ на танҳо як навъи варзиш, балки ҷузъи фарҳанг ва ифтихори миллӣ мебошад, чун анъана имсол чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ миёни мардон ва бонувон беҳтарин паҳлавононро аз саросари кишвар ба ҳам овард. дар ин чемпионати муҳими варзишӣ наздик ба 400 варзишгар аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва пойтахти кишвар ширкат намуданд. варзишгарон бошанд дар 10 вазн, 7 вазн миёни мардон 60, 65, 71 то 78, 86, 95 ва ҷамъи 95 миёни мардон ва 3 вазн 52, 57 ва 63 килограмм миёни бонувон доир шуд. муҳайё намудани шароити созгори инфраструктуриву ташкилӣ барои рушди варзиш ба шумули гӯштингирӣ дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор дорад ва бо талошу кӯшишҳои пайваста гӯштини миллии тоҷикӣ мақоми байналмилалӣ касб намудааст. барои таҳкими мақоми ҷаҳонии гӯштингирӣ дар Тоҷикистон мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ баргузор мешавад. ёдовар мешавем, ки соли 2024 шаҳри Душанбе мизбони нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ гардид, ки дар он варзишгарон аз 60 кишвари дунё иштирок карданд. ҳамин тариқ даври ниҳоии чемпионати Тоҷикистон бо шукӯҳи хосае ҷамъбаст шуда, ғолибон дар ҳама вазнҳо муайян гардиданд. миёни бонувон қаҳрамони Тоҷикистон дар вазни 52 килограмм Аҳлия Муминова муайян шуд. Фотимаи Самбоева ҳамин мақомро дар вазни 57 аз они худ намуд. ҷононо Назарова бошад дар вазни 63 килограмм медали тиллоро ба гардан овехт. миёни мардон Сомон Аламов дар вазни 60 килограмм соҳиби нишони зарин гашта, дар вазни 65 Ёсин Бобокалонов медали тиллоро аз они худ намуд. ҳамин мақом дар вазни 71 ба Дилшод Исҳоқов насиб гашт. Маҳмадшариф Наҷмиддинов дар вазни 78 килограмм тавонист соҳиби зинаи якум шавад. ҳақназар Назаров дар вазни 86 килограмм бо медали тилло сарфароз гардида, дар вазни то 95 килограмм Исроил Раҳимов бо ҳамин нишон сарфароз гардид. қаҳрамони вазни ҷамъи 95 килограмм Шарифҷон Назриев эълон гардид. лозим ба ёдоварист, ки беҳтаринҳои мусобиқаи мазкур дар баробари ба даст овардани медалу ифтихорнома инчунин шомили ҳайати тими миллӣ гардида, дар мусобиқаҳои сатҳи баланд Тоҷикистонро намояндагӣ мекунанд.